علیکم بچه ها. منه اکوی ҳамватано бо як бор ассалому алайкум. имрӯз ба дуюм бор навор карисодиам. ин соҳиби паспорт ёфт шуд. мана хурсанд шудам. ҳозир номашон ёдам биромад, как всегда. Ашуров ҷаҳонгир хурсанд шуд, ҳамаро раҳмат гуфт. мана навори шунароӣ кардам мемонам. ҳамин тақрибан 1500 одам дидан ин навора, лайк монитон. мана як барои ҳамватан як нағзӣ кардем, як дастгирӣ, як кори нек. ҳамин як секунд вақтатонро сарф кардем, ҳамин лайк уже мо одам дид паспортиш гумкардагии одам ёфт, хурсанд шуд. ҳамин шумо фикр кунед ки ё фарзанди шумо ё бародаратон ё хештаворатон гум карда бошад, чӣ хел қин. мана хурсандӣ ёфт шуд, раҳмати худашон фирстонд. ҳама одам азор раҳмат. дидед фоидаи канал чӣ хел нақш соз, як ҷамъияти фоидаовар соз барои ҳамин молу шумо. ҳама раҳмат. سلام علیکم بچه ها. منه اکوی دارونکو پاسپورت یافته دادن. منه صاحبی پاسپورت هم اتون با رحمتی کلان. منه یافت شد پاسپورت. منه صاحبی پاسپورت رحمتی کلان همه. دارونکو رحمتی کلان.